Ассалому алайкум дӯстони азиз, агар шумо аз границаи Россия ба границаи Қазоқистон гузаштан хоҳед, марҳамат ба ширкати Баҳром занг занед. Бо мошинҳои люкс роҳат карда мери, роҳат карда меоӣ. Худованд нигаҳбонатон. Инҳо ба гап омадааст ки ишқ, ишқ, ишқу муҳаббата хонаш сӯзад. Бачем, ту як моҳ фикр накардӣ ту, а? Чанд бор ман туба насиҳат кунам? О дина бегоҳ фаҳмондам, саҳарӣ фаҳмондам ман туба, я? Хай чӣ кунем дадаҷон? Яке дӯст доштем да любовь қабидем охир. Ҳадияи яздон биҳишти мо ватан ватан, шаҳ китоби сарнавишти мо ватан ватан. Дилшодҷон, ай гуфтаи отат набуро, отат рост мега. Ҳеҷ кай ошиқи обрӯ нагирифта ки ту бигири бачам. Охир, ту аввал як ту масалан гирим корҳои хона фикр кун, як соҳиби касб шав охир. Я? Раимов Дилшод! Ки як зана хабар гир ки О, Раимов Дилшод! Ойлай Раимово! Ки будааст? Мардаги айдине омада рафтест аблава. Аблава? Ягон кас ҳаст? Аблава! Аблава! Э мардак, э мардак! Мардак? О Дилшод ку майлу, о шумо куҷо гирехтесте? Ҳа чӣ? Армия ба полковник дар кор нест? Занаки бекала, занаки бекала. Ман тура чанд бор гуфтам ки вақти бозор мерай, куҷое мерай, намерай, кашилока дар дастат хушрӯб нигоҳ кун. Э, нобути кашилоки ту дар дурунаш тамоми ҳуҷҷатҳои ма гум шудагия. Як занаки бекалаи. Ина чӣ кор мекунем озӣ? Чӣ кор мекунем? Кашилока гум кардӣ. Мардак, асабӣ нашав. Маро дар газета да эълон додагим ки кашилоки ма гум шудагиам, меёвам метанма. Чӣ навистай дар газета? Чӣ эълон додаӣ? Навистам ки ма дар бозори Корвон кашилоки сирх ма гум кардам, касе ки биёва битам мукофотпули 1000 сомон метам. Э, нобути 1000 сум! Мара кашилоки ту дар кор нест, мара ҳуҷҷатҳома бикомам биёвам. Э, бира, чай дар киса. Бида тез кун, ба дугона боша, ҳар дута пеш мекунам ҳамин настроение нест ҳозир. Ассалому алайкум. Ки? Салом, намедонам. Мебахшед, шумо кашилок гум кардагӣ нестед? Оҳо, ёфтен акаҷон, гум кардагем. Ёфтеш ака? Не, наёфтем. Хай наёфти, чӣ ба омадӣ охӣ? Ман гуфтам ки пешакӣ авансша медодед, ба мерафтум мекофтум.